ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 5 майи соли 2023 ва пешкаши шумо 10 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. нархҳо ҳамагӣ аз 75 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага квартира ки ба иҷора спорида мешавад дар шаҳри Душанбе. инчунин ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи 290 000 сомонӣ, ду хонага дар маркази шаҳри Душанбе ва квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар қараболои шаҳри Душанбе ки кредитам метиҳанд. дӯстони азиз, хонаи рақами 7 мебошад, се хонага бо нархи 240 000 сомонӣ ва хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 75 000 сомонӣ, хонаи рақами 9 мебошад. ва инчунин дигар хонаҳои фурӯшӣ дар имрӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обу нашавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ёин ки мо муроҷиат кунед. чӣ масъалае бошад, танҳо дар WhatsApp муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонае ки ба иҷора спорида мешавад дар шаҳри Душанбе дар 92 микрорайон қарор дорад. магазини Вална назди мағозаи Вална, кӯчаи Айни, доми 21, дуюм этаж мебошад, доми панелни, яъне бинои советӣ. нархи ҳар моҳа пардохташ 3300 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ду хонага бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар дуюмошчонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошчона иборат аст. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад, таъмирашам хуб аст. дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо узкорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ангоҳи ускорения ба пуррагӣ тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар теппаи Самарқандӣ ҷойгир аст. маҳаллаи Роғуниё, 5 сотиқ замин, ҳуҷҷатош 100%, об ва барқ 100%, ай терминали 9 километр 3 километр дурай. бараҳи свалка неги таксиёш ай аманал 5 сомон ва 3 сомон обратно мебаранд. дӯстони азиз, теппаи Самарқанд, маҳаллаи Роғуниё, нархаш бошад 190 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 7866 мебошанд, WhatsApp доранд. дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ҳавлӣ ду дар хона дорад, калониш 5/3, дигариш 3/3. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон ҷойгир аст. бинои 5 ошчона навастройка, хона дар дуюм ошчонаш ҷойгир мебошад. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар поёни корвон, шоҳроҳи Душанбе, Бохтар. нархаш бошад 290 000 сомонӣ, боз муомила дорад. хона ба тамоми шароиташ фақат харидорҳои аниқ занг зананд. дӯстони азиз, нархаш чӣ хеле ки гуфтем 290 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, фақат харидору занг зананд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи боло, кӯчаи 4, 10 сотиқ замин, гирдаш маҳкам аст. ду дар хона, як калидор дорад, баня, аловхона, об ва барқ ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, бо ҳама чиз таъмин мебошад, ҳуҷҷат дорад. нархаш 250 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. чун ҳар вақта аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва дӯстони гиромӣ, чиз саволе ки доред, ба соҳиби хона занг занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Мирзо Турсунзода, номи 4 ошчонага мебошад. хона дар 4 ошчона ҷойгир аст. сари роҳ
рӯ парои родоми 1 наздики Славянский, яъне донишгоҳи славянӣ, дар наздаш стадиони Спартак. Маркази шаҳри Душанбе мебошад. Дӯстони азиз, ду хонага бо масоҳати 40 метри квадрати дар чорум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. худи бино сари роҳ дар ҷойгир аст ва нархи хона 430 000 сомонӣ. аз номи каналмон барои маълумоти бештар пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорам. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, кӯчаи Зархез 10, наздики мактаби 39 дар ҷойгир аст. хона ду ошёнага мебошад. дар якум ошёнаш 2 дар хона, 1 баня таъмиршхатӣ, дар дуюм ошёна 1 зали калон, 1 баня бе таъмир. 2 подвал дорад. якташ 5x2.5, дуюмаш 5x3. об ва барқ ҳамаш қоидавӣ, ҳавли 6 сотиқ замин мебошад. нархаш 400 000 сомонӣ ва алишам мешавад ба ду хонага аз шаҳри Душанбе. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, марҳамат. кӯчаи Зархез, шаҳри Бухтар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ки кредитам метиянша. дӯстони азиз, дар Қараболо ҷойгир аст. минтақаи бениҳоят хуб. бинои 20 ошёнага, хона дар 7 ошёна, 151 метри квадрати мебошад. аз рӯи нақшаш 3 хонага. дӯстони азиз, ва нархи хона бошад 75 000 доллар. лекин дӯстони гиромӣ метавонед 35 000 долларша пеш пардохт кунед ва боқӣ мондаша кам кам супоред. дӯстони азиз, барои маълумоти бештар ба рақамҳои барои тамос муроҷиат кунед. айни замон хотир расон мекунем. айни замон сохтмони бино рафтест. сохтмон дар 5 ошёна қарор аст. худи бино бояд аз 20 ошёна иборат шавад. дӯстони азиз, сохтмон рафтест дар 5 ошёна қарор аст. марҳамат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp дорам. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. тамошобинони гиромӣ, боз як хонаи дигар аст. 3 хонага бо масоҳати 86 метри квадрати дар 5 ошёнаи бинои новостройка. хона коробка, яъне бе таъмир мебошад. бино новостройка ва ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат, назди стадиони Нав. нархаш бошад 22 000 доллар, 240 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, 3 хонага бо нархи ҳамагӣ 240 000 сомонӣ дар шаҳри Ваҳдат. хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 75 000 сомонӣ. хона дар шаҳри Кӯлоб ҷойгир аст. кӯчаи Умари Хайём, 5 сотиқ замин ва 2 дар хона дорад. ҳаммом, ошхона дар дарони хона мебошад. дӯстони азиз, бо семент блок ва ғишти пухтасохтагиай, таъмир надорад ва нархаш бошад 75 000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳош 100% мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp имо доранд. марҳамат дӯстони азиз, ва боз хотиррасон мекунем ки ҳавлия ошхонааш масоҳаташ калон мебошад. ва дӯстони азиз, сёмкае ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо узкорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел узкорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Шафлакаӣ. 4 дар хона, фундаментош рехтагия, заборош маҳкамай, замин 4 сотиқ мебошад. нархаш 140 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва ба квартира алиш мекунем, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp дорам. дӯстони азиз, марҳамат. аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед. ва ин наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо чун ҳар вақта соҳиби хона роӣ карданд. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел узкорина ба ҳазур тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо роӣ мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар назди Варзоб ГЭС. 4 сотиқ замин, 4 дар хона, таъмир дорад.
аз роҳи калон то назди хона 700 метр мебошад. мансардаш 10:50 ба 9:60. маршруткаи 26-27 меравад то хуная. мактаб ҳаст, раҳош асфальт. нархи ҳавлӣ бошад 470 000 сомонӣ. 4 сотиқ замин, 4 дар хона дорад. рақамҳои соҳибуш ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карданд. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап биёед ки мо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, кадоме ки ҳамин видеоро то ҳамин момента тамошо кард, дар комментария рақами 2000 нависен ё ин ки ассалому алайкум нависен. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем ва ба комментарияи шумо лайкҳои худамонро мегузорем ва албатта ки хурсанд мешавем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.